шабакаи хазинаи маърифат, нашидҳои беҳтарин, қироатҳо бо садои қориҳои ширинсадо баҳри мову шумо, эй ҳамватанони азиз. чӣ хеле ки бузургон мегӯянд, саъдию шерозию таълим мадеҳ бейзодро. бейзод агар одам шавад, муште занад устодро. мақсадам пас задани ягон кас нест, мақсадам ба иззати нафс ягон кас расиданӣ нест. чизе ки дар ҷомеаи мо ба назар мерасад ва мо хостем аз фурсати муносиб истифода бурда каме сухан дар бораи ҳамин гӯемо ба гӯши мардум расонем ки мақсади асосии мо дар чӣ аст. аз ҷумла дар байни мо ҷавонон зиёд ба назар мерасад ки аз синфи 8, 9, 10, 11 асоби нами 3-4 синфе ки каме ба гуфти худшон мисол парончак шидагиян, камтарчӣ шидагиян, ба тарафи устодора гапҳои қабеҳ мегӯянд. мисол нофармонбардорӣ мекунанд. устодо ягон гап мегӯянд, ягон фармоиш метиҳанд, ягон хоҳиш мекунанд, ай талаба зиддиятӣ мекунад, яъне ки ба суханҳои устод рад мебарояву гӯш намекунад. дӯстам, додарам, имрӯз устод ҳаст, ба ту ҳар як сухане мегӯяд ки барои ояндаи ту лозим аст. устод ин падари дуюми ту аст, мактаб ин хонаи дуюми ту аст, муаллима ин модари дуюми ту аст. ба қадри ин шахсиятҳо бирасем ки фардо бовар кунед, ба ҳар як сухани ӯ, ба ҳар як калимаи пасту баланде ки ӯ гуфтагитай зор мешавӣ, аммо ягон об саратро намешӯяд. дӯстонам, боз ҳам мегӯям ки мақсадам пас задани ягон кас нест. мақсадам ки ин садо ба гӯши ҳар як мардум бирасаду устод ин беҳтарин аст, беҳтарин. вақте ки устодо аз дунё мегзара, вақте мефаҳмӣ фалон устод аз дунё гузашт, баъдан ба қадраш мерасӣ. то агар мо я наздикамонро аз даст надиҳем, ҳеҷ гоҳ ба қадри хешу табору ёру бародар намерасем. ҳеҷ гоҳ. вақте ки мешунавӣ ки устод аз олам гузаштааст, баъдан ӯ суханҳои хубша, ӯ суханҳое ки барои ту гуфта буд, баъдан ба ёд меориву фикр мекунӣ, пушаймон мешавӣ, аммо он вақт фоидаe надорад. ягоне аз устод, ягоне аз муаллима туро намегӯяд ки рафта аз ҷар бипар. туро ба ягон роҳи бад даъват намекунад. мақсади асосии устодо ин аст ки як шогирди хуб тайёр кунем ки дар оянда номбардори ватан бошаду номбардори халқи тоҷик бошад. манзурам ана ҳамин буд. эҳтиромона хоҳиш ҷавоно ба қадри устодо, ба қадри муаллимао бирасен. падару модар дорӣ, дар мактаб рафтӣ, падару модарат муаллиму муаллимат мешавад. ҳамаи шуморо дӯст медорам. мақсадам боз ҳам мегӯям ки камтар шояд сахт расида бошад ҷавонода. узр мепурсам пешакӣ ки кадомида сахт расида бошад. худованд нигаҳбони ҳар яки мо бо шумо бошад. ба қадри якдигар бирасед. вақт аз ҳама қимат аст. вақтро дареғ надореду якдигарро дастгирӣ кунеду бо якдигар дӯст бошед. чунки ин вақте ки ҳозир ҳаст мегзарад, меравад. ин дигар пас намеояд. обе ки аз кӯза рехт, дигар вая бардошта намешавад. ба ҳамин хотир то наворҳои оянда худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. худ ва аҳлу оилаатонро эҳтиёт кунед. худо ҳофиз. шоҳрух будам дар хизмати шумо.